соли нави аҷам наврӯз ки иди байналмилалӣ эълон шуд моро боз ҳам масруру хушнуд намуд. феълан ин ҷашни фархундаро дар аксарияти давлатҳои ҷаҳон бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил менамоянд. наврӯз нишонаи олии хубию покӣ, дӯстию ҳамдилӣ, рафоқат, иди сафову эҳёи табиат аст. ин иди бузург дар давраи ҷамшеду каюмарс то ин замон чандин марҳилаҳои вазнини таърихиро тай намуда то ба замони имрӯзаи мо бегазанд ва безавол расидааст. наврӯз иди аҷдодони гузаштаи мо мебошад ки бо мо ҳамчун мерос боқӣ монда. арҷгузорӣ ба ин ҷашни миллӣ арҷгузорӣ ба фарҳанги пурғановати ниёгон аст. наврӯз оғози рӯзу моҳу соли нав аст. моро мебояд ки ба ин мероси аҷдодони худ бифахрем. наврӯз ба худ расму оинҳои гуногун дорад ва аз рӯзгори пешин то ин замон бисёри онҳо ба мо беолоиш расидаанд. пеш аз ҳама кӯдакон дар саршавии фасли баҳор ва наврӯзи некпай маросими гулгардониро ба ҷой меоранд. гулгардонӣ ин маросиме мебошад ки кӯдакон гулҳои наврӯзтаи баҳориро хона ба хона бурда мардумро аз омади баҳор ва наврӯзи аҷам огоҳ мекунанд ва онҳоро ба ин восита табрик менамоянд. дар навбати худ соҳибхона ба кӯдаконе ки аз онҳо муждаи омадани наврӯзу баҳорро гирифтааст ҳадияҳо медиҳад ки ин анъанаи хеле нек аст. дар наврӯз одамон ба ободкориҳо мепайванданд, аз ҳолу аҳволи беморон хабар мегиранд. дар гузашта агар нисбат ба якдигар ягон кинаю ҳасад дошта бошанд бахшоиш мекунанд, зарфҳои шикастаро мепардоянд, гулхан меафрозанд ва аз болои гулхан бо умеди оташ задани ғаму андӯҳи соли гузашта соли пор мепаранд ва меҷаҳанд ва дигар маросимҳои наврӯзиро тантанавор таҷлил менамоянд. дар доманаи баҳор ки табиат хеле дилрабову шукуфо мешавад, бисёре аз мардумон ба сайру тамошои дашту саҳрои гулпӯши ватани азизамон мебароянд ва аз ҳавои софу беғубор нафас мегиранд. воқеан наврӯз ва баҳор ин айёми шукуфоист. ба куҷое бингарем, ҳама гулпӯшу гулриз аст. мурғакони чаман сари ҳар навниҳоли шукуфта нишаста нағмасароӣ мекунанд ва аз рафтани фасли дай хушҳолӣ карда баҳори накупайро бо хондани таронаҳо ва нағмапардозиҳои зебои худ гӯё шодона истиқбол мегиранд. ҳамзамон дар ҷашни наврӯз як қатор мусобиқаҳои варзишӣ гузаронида мешавад, аз ҷумла гӯштингирию бандкашӣ, аспдавонию чавгонбозӣ ва бисёр дигар бозиҳое ки дар байни мардум роиҷу маъмуланд. дар арафаи наврӯз марди порсои рӯзгордидаи аз деҳа ё мӯйсафеди бо тадбире ба кишоварзон дуои нек дода ба кишту кори баҳорӣ оғоз мебахшад. аз зебоиҳои баҳор ва наврӯзи аҷам шоирон, нависандагон, эҷодкорон ба илҳом омада баҳору наврӯзро дар шеъру сухан тасвир мекунанд ки ин эҷози баҳору наврӯз аст.